рӯзи 8 март дар қасри Виндзор маликаи Бритониё Елизавета ба истиқболи раҳбари исмоилиҳои ҷаҳон шоҳкарим оғохони чаҳорум зиёфат орост. Дар хабарномаи расмӣ гуфта мешавад, ки дар ин зиёфат инчунин шоҳзода Уэльс ва дигар аъзои хонаводаи Малика иштирок карданд. Дар миёни меҳмонони даъватшуда ҳамчунин бародари шоҳкарим Амин оғохон, духтараш Заҳро оғохон, писари калонияш Раҳим оғохон ва ҳамсараш Салва ҳузур доштанд. ҳамкории байни имомати исмоилиҳову хонаводаи Маликаи Бритониё таърихи тӯлонӣ дорад. соли 1957 унвони аълоҳазратро ба оғохон маҳз Маликаи Бритониё тақдим кардааст. ин ҳамон соле буд, ки оғохон пешвои исмоилиҳои ҷаҳон шуд. соли 2017 шоҳкарим оғохони чаҳорум, ки дар 20-солагиаш пешвои исмоилиҳои ҷаҳон шуд, 80-сола гардид. дар тоҷикистон ҳам даҳо ҳазор пайрави шохаи исмоилияи мазҳаби шиаи дини ислом ба сар мебаранд. онҳо асосан дар вилояти мухтори Бадахшони кӯҳӣ зиндагӣ мекунанд.